ба кормандони мақомоти милитсияи ноҳияи Спитамен муяссар шуд ки силсиладуздиҳои сарбастаро ошкор намуда ба ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки се ҷавон нуқта гузоранд. ҷавонони каҷрафтор сокинони ҳамин ноҳия ғайриқонунӣ ба манзилҳои истиқоматӣ ворид гардида дар баробари пули нақд, таҷҳизотҳои автомашина аз қабили чарх, аккумулятор, дигар таҷҳизотҳоро тасарруф карданд ки оқибат ба даст афтоданд. фаъолияти оперативии ҷустуҷӯии милитсияи ноҳияи Спитамен парда аз рӯи нобакориҳои се ҷавони роҳи ҷиноятро ихтиёр намуда бардошт. шаҳрвандон Азамов Нозим Шораҳимович соли таваллудаш 1997, Эшматов Ҳусан Бахтиёрович соли таваллудаш 1995, сокинони ҷамоати деҳоти Турсун Улҷабоев ва Абдиев Азизбек Ҳомиҷонович соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи шаҳраки Навкати ноҳияи Спитаменро аҳди содир намудани ҷинояти дуздӣ муттаҳид кардааст. мақомоти милитсия вақте ба онҳо расидагӣ намуд ки 10 адад чархҳои воситаи нақлиёти лаборо аз нуқтаи таъмири ба шаҳрванд Давлатбек Абдувоҳидов тааллуқ дошта воқеъ дар кӯчаи Расулови шаҳраки Навкат тасарруф намуда 5000 сомонӣ зарар мерасонанд. ин дуздии охирин буд ки гумонбаршудаҳо дар ҳайати гурӯҳ бо маслиҳати пешакӣ содир намуданд. аз ин пеш ҳар кадоми онҳо боз дар алоҳидагӣ дасти тамаъ ба молу ашёи мардум дароз кардааст. чунончи моҳи августи соли 2018 гумонбаршаванда Ҳусан Эшматов пинҳонӣ вориди хонаи шаҳрванд Ҳилола Бозорбоева сокини ҷамоати Турсун Улҷабоев гашта 1500 сомонӣ пули нақд ва як адад ангуштарии тиллоӣ бо арзиши 800 сомониро тасарруф кардааст. моҳи феврали соли 2019 Нозим Азамов бо роҳи вайрон кардани қулфи дари автомашини ҳамдиҳаи худ аккумулятори нақлиётӣ 500 сомонӣ арзиш доштаро тасарруф кардааст. ё ин ки моҳи сентябр аз нуқтаи шустушӯи нақлиёт телефони мобилӣ дуздида ба соҳиби мулк 800 сомонӣ зарар мерасонад. дуздии таҷҳизотҳои нақлиётӣ ва маблағи пулӣ аз хонаҳои истиқоматӣ ба гумонбарон нисбат дода мешавад ки аксаран шабона содир шудааст. шарикии устувори Нозим Азамов ва Ҳусан Эшматов дар якчанд ҳолати ҷиноятӣ ошкор гардида танҳо дар як ҳолат ба ҳайати гурӯҳ ҳамроҳ шудани гумонбаршаванда Азизбек Абдиев ба қайд гирифта шудааст. барои бо муваффақият анҷом додани нақшаи ҷиноятӣ ҳаммаслакон аз сабукравӣ ба Ҳусан Эшматов тааллуқ дошта тамғаи Део Некси истифода бурданд. дар рафти тафтишот гумонбарон иқрор шуданд ки наздик 30 ҳолати дуздию майдадуздиро дар ҳудуди ноҳия содир намуданд. аммо баъзе аз ҷабридаҳо аз сабаби муносибати хешу-таборӣ ё камарзиш будани зарар аз даъво ба мақомоти милитсия даст кашиданд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида нисбати гумонбаршудаҳо чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.